тамошобинони азиз, марҳамат, бинед дар кӯҳна бозор анам хел ваё ҳастай. Курпачаҳои тайёр ҳаст. Ҳозир якта ба якта нишон метавонам. Ҷада хамилион ҳастай. Аназанами намудо ранги поповзадагӣ қолиниё ҳастай. Диде? Баъдана курпаҳои фурӯшӣ, курпачаҳои фурӯшӣ. Анаи комплектҳо 1200 вақтон занг зане, пурра гап зане. Анаин курпаҳои калон ҳастай. 150 180 пахтадор. Ино баюванамашон. Ҳолатшон хубай, метавонед худтон бо як бор омада бинед. Бисёриҳо мепурсанд, барои ҳавай ҳам хостум барои шумо нишон дидем. Анами намуд курпаву курпачара. Сандуқатон чандия? 350 ам хе нархо дора сандуқо. Хулас худтон омада бо оператор аз наздик бинед. Инам хали яшкаф купаи фасон дидем. Медонед барш дарозиш 340 ам хушру. Ида мисол сандуқ амони купа ва курпачамони аҷоиб хушру. Нархаш 4500 сомон бо арзон мешава. Баландай 2.5 ба фикрам баландиш ина дарун шабине чӣ хушру. Эҷа торик чихелеки. На ҳозир шон метим май сериалш фасон. Аҷоиб мада медонед барои анамин курпача мондан хушру. Пулшид. На марҳамат бо як бори дигар ратар нишон метим. Рақамаи телефоншон афсус нест. Ай курпачорам, ай инорам. Шумо худтон метавонед биёед ами кӯҳна бозори Саховат пайдо карда метавонед анамин чизора. Иҷада мебел бисёр ай бинед, тройка, дивану дигар чизо. Афсус савдогарош бисёрш нестанд ки пирсон шавем нархошона, рақамошона. Баъзе чизое ки ҳаст мисол рақамаш ё ин ки нархаш пешниҳод мекунем.